салом дӯстон ва мухлисони ашади ММА тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА ҷамъ овардаем ки пешкашатон мекунем. дӯстон, барои ҳамкорӣ ҷойҳои холӣ дорем. Агар мехоҳед бо мо ҳамкорӣ кунед, дар WhatsApp рӯи экран буда нависед. агар як бор ин макасинҳоро пӯшед, дигар намехоҳед онҳоро аз поятон кашед. онҳо 100% аз чарми тоза истеҳсол мешаванд. хеле сабуку мулоиманд ва барои истифодаи ҳаррӯза беҳтарин интихоб аст. кори дастӣ буда дар Доғистон истеҳсол мешаванд. барои гирифтани ҳамаи маълумот дар WhatsApp калимаи макасинро нависед. ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка мекунем. Друзья, у нас новый завоз вот этих макасин. Одевается вот как носочки, смотрите, по-братски. 2900 всего лишь, натуральная телячья кожа. UFC расман эълон кард ки Сарукиян бо размкори бразилӣ Маурисио Руффи ба октагон мебарояд. ин муҳориба ҳамчун рақобати дуюми асосии шоми мусобиқа таъин шуд. армани 29 сола ҳоло дар силсилаи 5 пирӯзӣ пай дар пай қарор дорад. дар муҳорибаи охирини худ ӯ моҳи ноябри соли гузашта ДН Хукеро дар раунди дуюм бо усули буғӣ мағлуб кард. Маурисио Руффи 30 сола бошад. соли гузашта аввалин мағлубияти худро дар UFC аз Бенуэ Сендени гирифт, аммо баъд аз он бо 2 пирӯзӣ баргашт ва Рафаэл Физиев ва Майкл Чендлерро бо нокаути техникӣ мағлуб намуд. ҳоло Арман Сарукиян дар рейтинги вазни сабуки UFC ҷои дуюмро ишғол мекунад. Маурисиои Руффи бошад дар даҳгонаи беҳтаринҳои ин дивизион қарор дорад. аз рӯи баъзе хабарҳо, агар Арман дар UFC 331 Маурисио Руффиро мағлуб кунад, ба ӯ муҳорибаи қаҳрамонӣ кафолат дода мешавад. Муин ғафуров дар саҳифаи инстаграми худ хабар дод ки баъд аз ҷароҳат дубора ба тамрин баргаштааст. Муин навишт: баъд аз ҷароҳат дубора тамринро оғоз кардам. ҳар рӯз қавитар мешавам. иншааллоҳ бо сабр ва бо ризоии худо аз пештара ҳам беҳтар бармегардам. ёдовар мешавем ки муҳорибаи Муин ғафуров бо Абдулҳусейн ки бояд рӯзи 25 июл дар мусобиқаи UFC Абу-Даби баргузор мешуд, бинобар ҷароҳати пои Муин бекор шуд. ба Муин омодагии хуб ва бозгашти ҳарчи зудтарро ба октагони UFC орзу мекунем. Конор Макгрегор фикри худро дар бораи муҳорибаи дар пешистодаи Ислом Махачев ва Иенгери баён кард. Размкори ирландӣ бовар дорад ки Иенгери метавонад Махачевро мағлуб карда камарбанди қаҳрамони UFC-ро соҳиб шавад. Макгрегор навишт: ин бача як истеъдоди ҳақиқӣ аст. ман бовар дорам ки Иенгери қаҳрамон мешавад. Махачев ва Гери рӯзи 16 август дар мусобиқаи UFC 330 дар Филаделфия рӯбарӯ мешаванд. ин рақобат муҳорибаи асосии шом хоҳад буд. Ислом Махачев ба ин муҳориба бо силсилаи 16 пирӯзӣ пай дар пай дар UFC ворид мешавад. Иенгери бошад бо рекорди 17 пирӯзӣ ва 1 мағлубият ба ин муҳориба меояд. ӯ низ яке аз размкорони умедбахши вазни нимёна ба шумор меравад. Александр Волкановский боварӣ дорад ки муҳорибаи навбатии ӯ барои ҳимояи камарбанди қаҳрамонии зидди Мовсар Евлоев баргузор мешавад. гарчанде UFC то ҳол ин рақобатро расман эълон накардааст. ба гуфтаи қаҳрамони австралиягӣ, ӯ аллакай омодагии худро бо таваҷҷӯҳи махсус ба гуштинг ва греплинг оғоз кардааст, зеро Мовсар дар ин самт хеле қавитар аст. Волкановский гуфт: эҳтимоли зиёд рақиби навбатии ман Мовсар мешавад. барои ҳамин ҳоло бештар рӯи гуштин кор карда истодаам то ба ин муҳориба пурра омода бошам. ёдовар мешавем ки Мовсар то имрӯз дар UFC 10 муҳориба анҷом дода, дар ҳамаи онҳо пирӯз шудааст ва то ҳол мағлубият надорад. Фаридун Одилов дар бораи муҳорибаи аввали худ бо Алтинбек Мамашов ки соли 2016 баргузор шуда буд, фикри худро гуфт. ба гуфтаи Одилов, ӯ бовар дорад ки дар он рақобат ғолиб буд, ҳарчанде муҳориба бо ничия анҷом ёфт. Фаридун гуфт: ин дуюмин муҳорибаи касбии ман дар ММА буд. он вақт ҳатто намедонистам ки Алтинбек рекорди 9-0 дорад ва қаҳрамони ҷаҳон ва Осиё мебошад. аммо агар он муҳорибаро дубора тамошо кунед, мебинед ки ман беҳтар рақобат кардаам. пас аз анҷоми муҳориба худи Алтинбек маро оғӯш кард ва гуфт: ту ғолиб шудӣ бародар. ба гуфтаи Фаридун, барои ӯ ин реванш аҳамияти махсус надорад, зеро худро ғолиби муҳорибаи аввал медонад, аммо фикр мекунад ки барои Алтинбек ин рақобат хеле муҳим аст. ӯ ҳамчунин илова кард ки дар давоми 10 соли охир ҳар ду ҷанговар хеле пешрафт кардаанд ва 15 август маълум мешавад ки кадоме аз онҳо имрӯз қавитар аст. ёдовар мешавем ки реванши Фаридун Одилов ва Алтинбек Мамашов рӯзи 15 август дар мусобиқаи SCA 206 дар шаҳри Москва баргузор мешавад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеоҳои баъдӣ шуду пирӯз ва сарбаланду комёр бошед.